дар идомаи сафари корӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои наву замонавии шуъбаҳои ҷарроҳӣ ва кӯдаконаи беморхонаи марказии ноҳияи Ховалингро мавриди истифода қарор доданд. Бинои нави тандурустӣ дар ноҳияи Ховалинг аз ду ошона иборат буда дорои 40 кати хоб ва ҳуҷраҳои муҷаҳҳаз бо дастгоҳҳои муосири тиббӣ мебошад. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз шуъбаҳои ҷарроҳӣ ва кӯдаконаи беморхонаи марказии ноҳияи Ховалинг дидан намуда бо шароити муосири муҳайё гардида дар онҳо аз наздик шинос шуданд. Иттилоъ дода шуд, ки корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот аз ҷониби кооперативи истеҳсолӣ тиҷоратии Нигини Сулаймон анҷом дода шуда, дар ҷараёни корҳои сохтмонӣ 50 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин буданд. Дастгоҳу таҷҳизоти шуъбаҳои нави беморхона аз кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон харидорӣ гардида аз ҷониби мутахассисони соҳа васлу насб карда шудаанд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ бо шароити муосири хизматрасонӣ дар ин бинои муосири тандурустӣ, ки дар доираи омодагиҳо ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст, ба табибон барои истифодаи пурсамар аз ин имконот маслиҳатҳои муфид доданд. тавре таъкид гардид, бо мавриди истифода қарор гирифтани шуъбаҳои нави беморхонаи марказӣ имкони ташхису табобат ва анҷоми амалиёти гуногуни ҷарроҳӣ дар дохили ноҳия пурра фароҳам гардид. Зеро қаблан ниёзмандону беморон барои ташхису табобат ва гузаронидани амалиёти гуногуни ҷарроҳӣ ба шаҳри Кӯлоб ва пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе мерафтанд, ки харҷи зиёди маблағ ва вақтро талаб мекард. ман миннатдории худро шахсан аз номи худам ва аз номи кулли табибони ноҳияи зебоманзари Ховалинг ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонам. маҳз дастгириҳои он кас будам, ки мо бо чунин беморхонаи наву замонавӣ расидем. маҳз дастгириҳои он кас будам, ки ман тибқи квотаи президентӣ рафта донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистонро хатм намудам бо муваффақият ва омада тӯли 9 сол мешавад, ки ба халқу ватани худ хизмати софдилона ва содиқона карда истодам. акнун бо мавриди истифода қарор гирифтани шуъбаҳои нави беморхонаи марказӣ мушкили аҳолии наздики 60 000 нафараи ноҳияи Ховалинг ҳалли худро пайдо намуд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбати самимӣ бо кормандони беморхонаи марказии ноҳияи Ховалинг ифтитоҳи шуъбаҳои навро тӯҳфаи арзишманди давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи омодагиҳо ба 30-солагии истиқлолияти давлатӣ маънидод карда, ҷиҳати истифодаи пурсамар аз имконоти муҳайё гардида дастуру ҳидоятҳои судманд доданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба табибони беморхонаи марказии ноҳияи Ховалинг 3 автомашинаи ёрии таъҷилӣ тӯҳфа намуданд. масоати умумии бинои шуъбаҳои ҷарроҳӣ ва кӯдаконаи беморхонаи марказии ноҳияи Ховалинг наздики 1 гектарро дар бар гирифта, атрофи иншоот дар доираи иқдомҳои созанда сабзу хуррам гардонида шудааст. ҳамчунин дар саҳни бино 2 айвончаи зебо сохта мавриди истифода қарор гирифтааст.